салому алайкум бародару азиз. ҳамин фарзанди мо 7 сол шида ки ҳамин ҳокими Амирбекзода дар ҳамун тарафҳо дар тарафи Русия беному нишони на занга на хабара на чия ягон чи нест илтимос ҳамун агар дарахша дошта бошед ба мо як хабар битиҳед. мо ҳам ака пир шидем хел ака дигар ҷош монда 73-74 рафтем. ака аҷайси хай як ақалан дарахша меёфтем ки ҳамунҷода ҳастан нестан ҳами дар кора. بچه‌های جونشین التماس همین بچه ما 7 سالشی نیست، یکم خبر نیست، نمیدونیم که التماس هم بچه‌های جونشین همین درک حاکم جون ما رو میفته.